Салом алейкум тамошобинони гиромӣ, хуш омадед ба канали ман. Ман Зоир аст. Ана имрӯз чӣ кор мекунем? Имрӯз ҳами аждаҳоро бояд ҳами крани килтона хаде, ина килтона хаде бояд бовардорем. Бовардорем инами фунда меда. Инами фунда меда бояд инами шпилкада бояд бишнонем. Ана дандонора. Олай лапа нигоҳ кунед. 4 дандона, 4 ҷай мешонем. Хай нигоҳ кунед, ҳамин лайк азер кунед, видео давом медиҳем. Погнали. Ана ка нигоҳ кунед, чӣ гап айҷада. Ҳафт-ҳашт дона мебурад ба фикрам. Намра бояд бовардорем мо ҳамин буд. Ҳамин як чиз ногуфта намонад. 13 май, 20 май, 27 май дар шаҳри Псков экзамен марҳамат номрои Людмиларо поини описани видео номрои худ мемонам. Бо броинсивият промои қатъи Людмила нархи наводжа маслиҳат кунед. Чӣ хеле категория дар кора шумо бигем. Мисол гирем колёсный экскаваторши, гусеничный экскаваторши, погрузчик. Ҳами се каста бисёрта балечику кор бисёр аст. Барам хама посредник нестим, посредники намекунам, шуморо пайваст мекунам, промои гал задем, нархи наво ҳамаша чижава. Маслиҳатот пухт, ма даво даниёта рӯи кар, ма Людмила мегӯям ки ан марда проблема нашавад. Безор шуд, биги экзамен бигзаронад. Ҳай видеоро давом медиҳем.
ҷамъ гирд кардем, рафтестем, уна сабират кем, видеоам ба охир расид, последний промка, шефа омадан дея сёмка канаши. Ин ҳамихе рафтестем. Подписчикои ман ҷуро ҳамиха дастгирӣ кунед, ҳамин видеоро то охирша тамошо дадед. Ҳатман биди дар чи имо, WhatsApp, одноклассе поделиться кун. Ман ягон последний гап бошум, кас правагирӣ меравад, бурен қатъиам Людмила промои гардани премионара. Уна номрож дар канали ман самаша бигиред, сам бизанед. Тамом, соҳиби правашед. Соҳиби правашед ман дар связ давро, ман иншоллоҳ сира дастгирӣ мекунам та экскаватор чӣ мешавад. Рафтестем. Боқи дар паноҳи Худо бошед. То видеои оянда.